Эмомали Раҳмон дар бораи истеҳсоли мошинҳои олмониву ҷопонӣ дар Тоҷикистон. Раис ҷумҳури Тоҷикистон мехоҳад дар Тоҷикистон худравҳои модерн истеҳсол шавад. Эмомали Раҳмон дастур додааст ки дар Тоҷикистон истеҳсоли мошинҳои сабукрави олмониву ҷопонӣ ба роҳ монда шавад. дар ин бора вазири саноат ва технологияҳои нави Тоҷикистон Заробиддин Файзуллозода зимни нишасти матбуотӣ хабар дод. Вай гуфт, чанд рӯз қабл президенти Тоҷикистон дар як ҷаласа ба вазорати саноат ва технологияҳои нав дастур дод ки бо ширкатҳои олмониву ҷопонӣ гуфтушунид карда тавлиди мошинҳои сабукравро дар Тоҷикистон ба роҳ монад. дар ҳақиқат ин яке аз ҳадафҳои асосии роҳбари давлат ҳам ҳаст. кишварҳои ҳамсояи мо назири Узбекистону Қазоқистон бо ширкатҳои хориҷӣ истеҳсолкунандаи нақлиёти сабукрав кор карда истоданд. мо низ ин хоҳишро дорем, лекин дар ин самт хеле кор кардан зарур аст ва сармояи хориҷӣ бояд ҷалб шавад. мо дар ин самт кор карда истодем, гуфт Файзуллозода. вазири саноат ва технологияҳои нав афзуд, дар ҳоли ҳозир дар Тоҷикистон истеҳсоли трактор, автобус ва нақлиёти боркаш ба роҳ монда шудааст ки ба Узбекистону Афғонистон содир шуданд ва аз ҳамин кишварҳо дар ҳоли ҳозир корхонаҳои Тоҷикистон супоришҳои нав гирифтанд. дирӯз раҳбари давлат таъкид карданд ки бо ширкатҳои Ҷопон ва Олмон истеҳсоли нақлиёти сабукравро ба баррасӣ гирем. бале, мо як бора истеҳсоли онро ба роҳ монда наметавонем, аммо дар ҳамин ҷо васлу насб кардани қисмҳои эҳтиёти онҳоро мешавад ба роҳ монд, то як корхона ба вуҷуд ояд ва мардум ҳам ҷойи кор пайдо кунанд. ҷалбу ворид кардани чунин ширкатҳои калон як кори мушкил аст, аммо ҳадди ақал як корхонаи васлу насб ва истеҳсоли нақлиёти сабукрав бояд бошад, зеро дар бозори мо талабот зиёд аст, афзуд вазир. Файзуллозода чархҳои резиниро мисол оварда гуфт ки ин ҳам дар мо як мушкили бузург аст. истеҳсоли онро дар дохили кишвар бояд ба роҳ монд. мо аз ширкатҳои Корея, Чин, Русия, Беларус даъват кардем ки дар ин амр ба мо ҳамкорӣ кунанд, афзуд Заробиддин Файзуллозода. вазири саноат ва технологияҳои нав гуфт ки ширкати мошинсозии Ҷопону Олмон лидерони бозор ҳастанд ва қисмати умдаи бозори ҷаҳониро аз худ карданд. вай афзуд, ҷаноби олӣ ҳам дастур доданд ки беҳтарин ва қавитарини онҳоро ҷалб кунем, то сифати молашон ҷавобгӯ ба меъёрҳои бозори ҷаҳонӣ бошад ва дар оянда мо метавонем онро ба кишварҳои ҳамсоя содир кунем. агар ба шумо видео хабари мо писанд омада бошад, лайкро гузоред ва ба канал обуна шавед ва фикрҳои худро дар комментария нависед. хайр, то барномаҳои дигар.